Федератсияи теквандо ВТФ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкилоти ҷамъиятӣ буда аз соли 1992 дар вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда ва 18 декабри соли 2007 бори дуюм таҳти рақами 439А ба қайд гирифта шудааст. ҳамин тавр аз соли 1992 Федератсияи теквандо ВТФ аъзои Федератсияи теквандои ҷаҳонӣ ва шӯрои теквандои Осиё мебошад, ки то ҳол фаъолият карда истодааст. соли 2021 барои Федератсияи ВТФ ҷумҳурӣ чӣ гуна сол буд? соли 2021 барои Федератсияи теквандо ВТФ ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ҳам соли хотирмон буд, барои он ки мо дар шаҳри Бейрути ҷумҳурии Лубнон дар чемпионати Осиё як ҷои сеюм гирифтем, ки он Ҳалиму ва Моҳру буд ва дар ҳамон ҷо боз мусобиқаи рейтингӣ шуд, ки он рейтинги G2 буд. дар он ҷо Муҳаммад Ҳасан Шомаҳмадов ҷои сеюмро гирифтанд. ин ҳам барои Федератсияи таеквондои ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ҳам соли бобаро буд. беҳтарин. Чӣ нақшаҳо рӯи кор доред барои бозиҳои олимпии 2024? мо аллакай нақшаҳое ки дар соли 2022 ҳастад, бачаҳо ози мураббиён кор карда истоданд. дар шаҳри Душанбе мо хеле ҳам залҳои хуб дорем. мураббиёи мо тайёрии хуб дида истоданд барои якум ин бозиҳои осиёӣ дар ҷумҳурӣ хитоб мешавад. ҳозир тайёриҳо асосан барои ҳамин бозиҳои осиёӣ аст ва боз соли 2022-23 мо барои бозиҳои олимпии барои Париж 2024 мураббиён нақшаҳои худро доранд ва мо ҳамчун масъулони соҳа ба онҳо кӯмаки худро мерасонем. кадом варзишгаратон умед бисёр дорад ки роҳхати бозиҳои олимпиро ба даст меорад? варзишгарони мо хеле ҳам зиёд ҳастанд барои роҳхат гирифтан, вале дар байни инҳо бачаҳои хуб ҳаст, духтарони бомои хуб ҳастанд, ба мисли Шомаҳмадовҳо, Ҳасан Ҳусейн ва Оимат ва Муниса ҳозир айни ҳол дар фуҷайраи Дубай дар ҳозирам мусобиқа кардани ҳастанд. боз Сунатов Маҳмад ҳаст, Муҳаммад Равзан. инҳо хеле ҳам варзишгарони хуб ҳастанд. Федератсияи теквондо ВТФ ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 чӣ нақша дорад? зиёд намудани варзишгарон ва мураббиёни болаёқат. дар шаҳри Душанбе зиёда аз 25 мураббӣ фаъолият мекунад ва 5 таи онҳо бонуон мекушанд. дар Федератсияи таеквондо бисёр ба бонуҳо хеле ҳам таваҷҷӯҳи зиёд медиҳанд. зиёда аз 300 варзишгаре ҳастанд ки инҳо бонуон ҳастанд дар шаҳри Душанбе ва ҳамагӣ аз 750-800 варзишгар дар шаҳри Душанбе машқу тамрин мекунанд ва мо мехоҳем инҳо ҳам зиёдтар шаванд, мураббиён зиёд шаванд. ин намуди варзиш низ дар кишвари мо рушду равнақ ёфтааст. ҳамасола дастпарварони ин риштаи варзиш теквондо ВТФ дар як қатор мусобиқаҳои фароҷумҳурӣ иштирок намуда хазинаи варзиши кишварро моломоли унвону ҷоизаҳо гардониданд. мо ҳоло ба мусобиқаи Осиё ки дар ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ мегузарад тайёрӣ дида истодаем. ман тӯли 5-6 сол шуд ки дар дастаи мунтахаб тамрин мекунам. ман тӯли 2 сол мешавад ки дар ин толори варзиш машқ мекунам. ман ду карата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. ҷумҳурии моро давоми соли 2021 дар мусобиқаҳои байналмилалӣ 61 варзишгар, 46 писар ва 15 духтар ки ба гирифтани 26 медал даст ёфтанд, намояндагӣ карданд. аз 27 то 31 октябри соли 2021 дар шаҳри Намангони Ӯзбекистон дуввумин мусобиқаи кушоди вилояти Намангон оид ба теквондо ВТФ
сурат гирифт ки дар ин мусобиқа баробари варзишгарони тоҷик намояндагони ӯзбекистон, қирғизистон, қазоқистон ва русия иштирок доштанд. мусобиқа миёни наврасони соли таваллудашон 2014, 2008 ва 2010, наврасони соли таваллудашон 2005 ва 2007 ва калонсолон сурат гирифт. шумори иштирокчиён дар умум 2300 нафарро дар бар мегирифт. сипас теквандочиёни кишвар миёни наврасону кӯдакон боз 17 медали дигар, 2 тилло, 5 нуқра ва 10 биринҷӣ ба даст оварданд. ҳамчунин дар ин мусобиқа намояндагони кишвари мо муҳаммад ҳасан шоҳмаҳмадов беҳтарин варзишгари мусобиқа ва далир фозилов беҳтарин мураббии мусобиқа дониста шуданд. мо дар қатъи варзишгарони ҳамин мактаб ҳозир тайёрӣ дидастем барои мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқое ки барои мо холҳои барои иштироки бозиҳои олимпӣ ки дар Париж мегзаранд соли 2024 ҳамаҷонибо тайёрӣ дидастем ва мехоҳем ки дар бозиҳои Париж 2024 ба тайёрии хуб иштирок намоем.